Ассалому алейкум бинандагони гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии имрӯз маззуратон мегардад. Дар студияи Шамсиддин Наврӯзлов нахуст бо сархи хабарҳо шинос шавед. Дар шӯраи Иттифоқии Касабаи вилояти Соғд рӯзи меҳнаткашон ва 90-солагии собиқадори меҳнат Муҳиддин Почев ҷашн гирифта шуд. Раиси шаҳри Хуҷанд аз вазъи оромгоҳҳои шаҳри Хуҷанд дидан намуд. 6 нафар довталабон дар даври шаҳри омӯзгори соли Тоҷикистон маҳорат, истеъдод ва малакаи худро нишон доданд. Бар асари ду садамаи нақлиётӣ дар ноҳияи Бобуҷон Ғафров ва Деваштеч 2 нафар ба ҳалокат расид. иқдоми навбатии ташкилоти ҷамъияти Дунёи меҳр барои оилаҳои эҳтиёҷманд. таваҷҷӯҳ намоед ба шарҳи пурраи ин хабарҳо. имрӯз ҷумъа 29 апрели соли 2022 мелодист. инснан дар тақвим ҳамчун рӯзи умумиҷаҳонии рақс ва рӯзи гиромидошти хотираи қурбонони силоҳи кимиёвӣ қайд гардидааст. дар толори шӯрои Иттифоқии Касабаи вилояти Соғд бахшида ба рӯзи меҳнаткашон ва 90-солагии собиқадори меҳнат Муҳиддин Почев маҳфили адабӣ баргузор шуд. бахшида ба рӯзи меҳнаткашон ва 90-солагии собиқадори меҳнат Муҳиддин Почев дар шӯрои Иттифоқии Касабаи вилоят маҳфили адабӣ баргузор шуд. дар маҳфил раиси шӯрои Иттифоқии Касабаи вилояти Соғд Шарифулло Абдуллозода соҳибҷашн Муҳиддин Почев ёру дӯстон, ҳамкорон ва пайвандони ӯ иштирок намуданд. Шарифулло Абдуллозода зимни баромади худ таъкид намуд, ки нақши Муҳиддин Почев дар пешбурди соҳаҳои мухталифи ҷомеа хело бузург мебошад. ӯ гуфт, Муҳиддин Почев 10 апрели соли 1932 дар шаҳри Исфара ба дунё омадааст, аммо давраи бачагаш дар Тошканд сипарӣ мешавад. ӯ аз соли 1951 то соли 1956 дар донишгоҳи нафту гази шаҳри Москав таҳсил мекунад. дар баромади шарҳи ҳолӣ гуфта шуд, ки аз соли 1950 то августи соли 1959 ҳамчун котиби дуюми комитети комсомолии шаҳри Исфара фаъолият намудааст. дар баробари ин ҳамзамон дар чандин вазифаҳои дигар низ адои вазифа намуда, бовари нафрони зиёдеро ба даст овардааст. дар ҳамин арафаи идҳои бузург ҷашн гирифтани зодрӯзи яке аз фарзандони барӯманди тоҷик, ходими намоёни давлативу ҷамъиятӣ, ин ман фикр мекунам, ки аз ҳамин амри парвардигор бошад. дар ҳақиқат соҳибҷашни миёнсоли мо пазируфта дар назди худо мебошад. одами оддӣ нест. ва хислатҳои нек дар вуҷуди ин инсон аст. хулоса баровар кардам, ки тамоми ҳастии худ бо мардум буданд, то тавонистанд вазифаҳои худ бо дасти поку дили пок ба иҷро расониданд. дасти коррафтондагонро гирифтанд, шогирдонро тарбия карданд, ки якеашон рибои ҳозир баромад карда аз қалби дил изҳор карданд он чизе ки дар бораи ин одам фикр мекунам. ин хел хислатҳо вақте ки дар байни мардум шахс обрӯи эътибор пайдо мекунаду пазируфтаи мардум мегардад, дар ҳақиқат дар назди офарандаи дунёи ҳастӣ пазируфта мегардад. Муҳиддин Почев аз соли 1971 то моҳи январи соли 1974 раиси комитети назорати халқии вилояти Ленинобод ва аз солҳои 1974-1978 котиби якуми комитети партиявии шаҳри Чкаловск ҳозира Бӯстонро бар уҳда дошт. дар тӯли меҳнати худ Муҳиддин Почев дар пешбурди якчанд соҳаҳои мухталиф саҳми арзандаи худро гузоштааст. тавре фарзандони соҳибҷашн иброз медоранд, Муҳиддин Почев беш аз 30 давлати дунёро давр задаву бо шахсони машҳур дидор анҷом додааст. падарам бо шахсони бисёр машҳури иттиҳоди шӯравӣ, аз он ҷумла бо кайҳонавардони шӯравӣ, аз он ҷумла бо якум кайҳонаварди зан Валентина Терешкова
дар хонаи мо аксҳо ҳаст бо Валентин Терeshkov падарам, бо астронавти амрикоӣ Нил Армстронг ки якумин шуда дар ҷаҳон ба моҳора баромадааст. Падарам бо ҳамун Нил Армстронг суҳбати суҳбат доштанд. Инчунин падарам бо бисёр шахсони намоён, инчунин бо Юрий Левитан ин натоқи машҳуре ки дар давраи ҷанги бузурги ватанӣ баромад мекард тибқи радиои советӣ. ва падарам муяссар шуд ки бо ин шахси бузург низ ҳамсӯҳбат шавам. Муҳиддин Пошев аз соли 1983 то соли 1992 вазифаи раиси Федератсияи Иттифоқии Касабаи вилояти Ленинободро бар уҳда дошт. Аз соли 1965 то соли 1975 депутати халқии шаҳри Исфара ва вилояти Ленинобод, аз соли 1975 то соли 1980 депутати Шӯраи Олии Тоҷикистон ва аз соли 1980 то охири соли 1991 депутати халқии вилояти Ленинобод интихоб гардида буд. Хизматҳои шӯён ва бисёрсолаи ин марди некном бо орденҳои Инқилоби Октябр, байрақи сурхи меҳнат, медалҳои 100-солагии Ленин, собиқадори меҳнат ва ғайраҳо сарфароз карда шудааст. Муҳиддин Пошев имрӯз дар иҳояи фарзандону наварагон давлати пирӣ меронад. Ӯ соҳиби 5 фарзанд мебошад: 3 духтар, 2 писар, 13 набера ва 7 абира ҳастанд. Дар фарҷоми маҳфили адабӣ барои хушҳолӣ бастаи сурудҳо манзур карда шуд, ки аҳли иштирокдорон якҷо хурсандӣ намуданд. Гузориши Шамсиддин Наврӯзов ва Субҳон Одилҷонов бори барномаи иттилоъоти имрӯз. Раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода аз вазъи оромгоҳҳои шаҳри Хуҷанд дида намуд. ин тасмим бо мақсади огоҳӣ пайдо намудан аз баъзи оромгоҳҳо бахусус аз ҳолати воқеии истифодабарии онҳо хизматрасонӣ ба мардум арзёбӣ карда мешавад. раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода бо мақсади огоҳӣ аз вазъи оромгоҳҳо бахусус ҳолати воқеии истифодабарии онҳо хизматрасонӣ ба мардум аз чанде қабристонҳои ҳудуди шаҳр боздид намуд. раиси шаҳрро дар ин боздид масъулини соҳаи ободонӣ, дин, танзими расму оин, раисони маҳаллаҳо ва дигар ашхоси мутасаддӣ ҳамроҳӣ намуданд. зимни шиносоӣ бо вазъи оромгоҳҳои Боғи Охунд, Муродбахш, Найсувор, Маккаи Азизон, Гумбази Қошуқ, Болтухон ва ғайраҳо ба вазъи ободонии он ва хизматрасонӣ ба мардум мароғ зоҳир карда шуд. таъкид гардид ки ободу покиза нигоҳ доштани оромгоҳҳо ки аз фазилатҳои неки инсонист, аз сокинони маҳаллаҳо даъват ба амал оварда шавад ки дар рӯзҳои истироҳатӣ бо ташкили ҳашарҳои дастҷамона бо роҳандозии кори хайр дар ободонии тоза нигоҳ доштани оромгоҳҳои шаҳр саҳмгузорӣ карда шавад. ин тадбири оммавӣ бояд дар ҳамаи 15 адад оромгоҳҳои шаҳр роҳандозӣ карда шавад, зеро мардуми мо аз азал нисбат ба турбати гузаштагони хеш эҳтироми хоса доранд. Фирдавс Шарифзода фаъолияти бархи оромгоҳҳои шаҳрро дар самти ободонӣ тавсиф намуда, онро барои дигарон шоистаи пайравӣ унвон намуд. аз масъулини ободонӣ ва оромгоҳҳои шаҳр даъват ба амал оварда шуд ки дар арафаи иди Саиди Фитр тамоми оромгоҳҳои шаҳрро ободу мунаввар намоянд. ба масъулини дин ва танзими расму оин, раисони маҳаллаҳо дастур дода шуд ки ҷиҳати барои мондани фаъолияти шаффофи хизматрасонӣ ва роҳандозии амалҳои хайрхоҳӣ бо мардум тадбирҳои зарурӣ андешанд. дар шаҳри Хуҷанд 6 нафар довталабон дар даври шаҳрӣ омӯзгори соли Тоҷикистон маҳорат, истеъдод ва малакаи худро муаррифӣ намуданд. довталабон барои сазовор гардидан ба нишонодии хуб омодагии ҳамаҷониба дида дар мавзӯъҳои гуногун баромад намуданд. дар муассисаи таълими миёнаи умумии рақами 6 ба номи Абабдуллоҳ Рӯдакии шаҳри Хуҷанд аз тарафи 3 нафар омӯзгорон Умида Исматова, омӯзгори синфҳои ибтидоии гимназияи Эҳёи маънавият дар синфи 2 аз фанни математика дар мавзӯи тақсим ва хусусиятҳои он, Ҷорабои Бобоҷонов, омӯзгори фанни физикаи литсеи донишкадаи политехникӣ дар синфи 10 дар мавзӯи чен кардани қувваи ҷараён ва шиддати занҷир, Ҳотам ва Муқаддас, омӯзгори фанни технологияи иттилоотӣ, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 дар синфи 9 дар мавзӯи шаклсозӣ дар санъати HTML гузаронида шуданд.
машғулиятҳо аз ҷониби довталабони озмун тибқи муқаррароти низомномаи озмун бо истифода аз васоити муосири таълим бо усули фаъоли таълим бо иштироки мудири шӯъбаи маорифи шаҳри хуҷанд муҳайё акмал хуҷаева, намояндагони шӯъбаи маориф, омӯзгорони бо таҷрибаи мактабҳои миёнаи шаҳр баргузор гардид. бояд қайд намуд ки чанде қабл дар ҳамаи муассисаҳои таълимии шаҳри хуҷанд даври аввали озмун сурат гирифта, дар даври байни муассисавӣ 27 нафар иштирок намуданд. озмун аз рӯи шартҳои кор бо компютер ва тахти электронӣ, саволҳо оид ба санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, гузарондани дарси намунавӣ, соати тарбиявӣ, таҳлили дарс, гузарондани маҷлиси падару модарон ва муаррифии фаъолияти корӣ сурат гирифт. پایدار هم وصل کرده شده است با لامپه الکتریکی، یعنی نوکیل های پیوست کننده آمپرمتر و لامپه الکتریکی. وقتی که من این رو به منبع پیوست میکنم، باید خاطررسان کنم که علامت منفی با علامت منفی قطبش پیوست شود و مثبت باشد با مثبت. وقتی که من شدت منبع رو آهسته زیاد میکنم، فروزانی لامپه چی میشه؟ زیاد میشه. و همین طور قیمت نشاندهنده قوه جریان نیز چی میشه؟ زیاد میشه. که این طرز پیوست پایدار همین آمپرمتر میباشد. дар даври ниҳоии шаҳрии озмуни ҷумҳуравӣ 6 нафар довталабон муайян шуданд ки беҳтаринҳо баъди баргузории машғулиятҳои намунавӣ ва таҳлили фаъолияти корӣ ба даври вилоятӣ роҳ хат мегиранд. дар ҳамаи муассисаҳои таълимии шаҳри хуҷанд омӯзгори соли тоҷикистон гузаронда шуд ва тибқи дархостҳои муассисаҳои таълимӣ ба даври шаҳрии он 27 нафар омӯзгорони пуртаҷриба иштирок намуданд. дар муассисаи таълимии рақами 6 шарти гузарондани дарсҳои таълимӣ аз тарафи омӯзгороне ки аз ду шарти озмун холҳои баланд гирифта буданд гузаронда шуд. таъкид шуд ки ҳадаф аз баргузории чунин озмунҳо дарёфт намудани кормандони педагогӣ боистеъдод, навовору эҷодкор, дастгирӣ ва ҳавасмандгардонии онҳо, қадрдонии меҳнати омӯзгор ва баланд бардоштани мақому манзилати ӯ дар ҷомеа, тарғиб ва паҳн кардани таҷрибаи пешқадами педагогии омӯзгорони беҳтарини шаҳр мебошад. ташкилоти ҷамъиятии дунёи меҳр ба оилаҳои эҳтиёҷманд кӯмакҳои навбатии худро тақдим намуд. имрӯз аз ҷониби ташкилот ба нафарони зиёде ки бинобар номусоид будани вазъи саломатиашон дар ҷое кор кардан наметавонанд маводи озуқаворӣ супорид. иқдомҳои хайриявии ташкилоти ҷамъиятии дунёи меҳр идома доранд. ин навбат ба муносибати иди рамазон барои оилаҳои эҳтиёҷманду маъюбият дошта маводи хӯроқа тақсим гардид. ин нафарон аксарият маъюб буда имкони ҷое кор карданро надоштанд. бинобар ин барои дастгирӣ ба ташкилоти ҷамъиятии дунёи меҳр муроҷиат намуданд. مادکم اینوالید خواهد دوست بچه اینولیدم های دنیای مهربان کردیم مراجعت کردیم تلفن کردن 3-4 مرتبه بیتام ما یاردم میکنیم گفته رحمت کلان من دستگیری کردم رحمت کلان تا دنیا نباشتن. инчунин аз кӯмакҳои хайриявӣ оилаҳои маъюбиятдоштаи ҷамоати деҳоти ҳайдар усмони нӯҳӣ бобоҷон ғафуров низ бархурдор гардиданд. зеро бо иқдоми ташкилот ва дастгирии саховатмандону соҳибкорони эҳсонкор ҷиҳати дастгирии оилаҳои ниёзманд маводи хӯрока барои 100 оила дастрас шуд. кӯмакҳои дастрас гардида ба монанди орту равған биринҷумакарон дар арафаи иди саиди фитр ба оилаҳои зикршуда тақсим мегардад. ҷамоати деҳоти ба номи ҳайдар усмонов якҷоя бо ташкилоти ҷамъияти дунёи меҳр тасмим гирифтааст ки бахша ба моҳи шарифи рамазон чандин оилаҳои камзорро аёдат карда бошад. имрӯз ман гуфта метавонам ки аз ҷониби саховатмандони деҳа аз ҷониби ташкилоти дунёи меҳр ҷамъияти дунёи меҳр ба мо кӯмакҳои моддӣ расонда шудааст ки имрӯз мебинед ки мана чандин оилаҳои камбизоат ба маводи хӯрока таъмин гашта истоданд. ҳамароза ба ташкилоти ҷамъиятии дунёи меҳр даҳҳо нафар барои мусоидат намудан баҳри ҷарроҳиву табобати кӯдакони маъюб муроҷиат менамоянд. яке аз онҳо маҳбуба дадохоҷаева мебошад ки чанде пеш барои ҷарроҳии 2 фарзандаш кӯмак хоста буд. дар арафаи иди рамазон бо дастгирии мухлисони барномаи дунёи меҳр маблағи зарурӣ ҷамъоварӣ гардид. ман ташаккури худро ба ташкилоти ҷамъияти дунёи меҳр мерасонам. برای جراحی فرزندانم امروز مبلغ جمع‌آوری شد. کسانی که از یک زمانی سر کرده به رقم 718 24 00 مبلغ خود را
ارسال کردن تشکر خود را بیان میکنم. کسانی که آرزو هوسی در دلش داشته باشد الهی جامعه عمل بشد. در این ماه رمضان کیم خیر کردی باشد خیرش خداوند به درگاهش قبول فرماید. من امروز این 20000 مبلغ را گرفته به روزهای نزدیک برای جراحی فرزندانم صرف می نمایم. برای همه شما minnatdori خود را بیان میکنم. باید قید نمود که دوام 5 ساله که تشکیلات جمعیتی دنیای مهر فعالیت دارد، هزارها نفر کودکان عائله‌های نیازمند برای جراحی و طبابت دستگیری یافتند. این اقدام تشکیلات منبت نیز ادامه می‌یابد. گزارش اوغلو رجب و بهرام وهابов برای برنامه اطلاعاتی امروز. новобаҳс аз баргузор намудани чорабинии амалиёти мақсаднок ва вусат бахшидани корҳои ташвиқотию фаҳмондадеҳӣ дар байни аҳолӣ аз тарафи роҳбарият ва кормандони шӯъбаи бозаррасии давлатии автомобилӣ мутаассифона бар асари 2 ҳодисаи роҳони нақлӣ дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва Деваштич 2 нафар ба ҳалокат расиданд. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатии барнома. новобаста аз чораҳои андешидашуда аз тарафи ҳайати шахсии шӯъбаи бозаррасии давлатии автомобилӣ дар давраи 3 моҳу 20 рӯзи сипаригаштаи соли 2022 дар роҳҳои нақлиётгарди қаламрави вилоят 55 ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ ба қайд гирифта шудааст ки бар асари он 34 нафар шаҳрвандон ба ҳалокат расида, 52 тани дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. масалан санаи 11 апрели соли 2022 тахминан соатҳои 16:00 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra рақами қайди давлатии TG 6866 S102 Бӯстонов Камолиддин Деҳқонович соли таваллудаш 1978 истиқоматкунандаи ҷамоати Чашмасури ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми ҳаракат дар километри 120 шоҳраҳои Душанбе Хуҷанд Чаноқ дар ҳудуди деҳаи Чорухдарони ноҳияи мазкур бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста ба воситаи нақлиёти тамғаи Hyundai Porter рақами қайди давлатии 9452 NO02 таҳти идораи ронанда Мавлонов Абдушукур истиқоматкунандаи ҷамоати хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бархӯрдааст. дар натиҷа мусофири воситаи нақлиёти Opel Astra Рахматова Ойсанам Насриддиновна истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Чашмасури ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардоштааш ҳангоми дастрас намудан ба беморхонаи марказӣ ба ҳалокат расидааст. ё худ санаи 20 апрели соли 2022 тахминан соатҳои 21:30 ронандаи воситаи нақлиёти боркаши тамғаи Дулан Шамсив Хабибулло Раҷабалиевич соли таваллудаш 1989 истиқоматкунандаи кӯчаи Пахтакори ноҳияи Рӯдакӣ ҳангоми ҳаракат дар километри 251 шоҳраҳои Душанбе Хуҷанд Чаноқ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Яхтани ноҳияи Деваштич ба воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra рақами қайди давлатии TG 1405 таҳти идораи ронанда Қулдошу Маъмур Нуралиевич истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Истиқлоли ноҳияи Спидамен ки аз самти шаҳри Истаравшан ба самти Хуҷанд ҳаракат мекард дар вақти сабқат намудан ба воситаи нақлиёти тамғаи Дулан бархӯрдааст. дар натиҷа мусофири воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra Додабоева Зӯхро Ҷумъаевна истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Сарбанди ноҳияи Спидамен аз ҷароҳатҳои вазини бардоштааш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. оиди ҳодисаҳои мазкур аз тарафи шӯъбаи тафтишотии раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғ маводҳои зарурӣ тартиб дода шуда. тафтишоти пешакӣ идома дорад. аз ин хотир роҳбарияти шӯъбаи бозаррасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғ аз кулли ронандагони воситаҳои нақлиёт хоҳиш ва талаб менамояд ки ҳангоми нишастан сари чамбараки воситаҳои нақлиёт бениҳоят бодиққату эҳтиёткор буда ба талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ қатъиян риоя намоянд ва ҳеҷ гоҳ суръати муқарраршудаи ҳаракатро аз меъёри муайяншуда зиёд накунанд. зеро суръатафзоӣ паёмадҳои нохушро дар пай дошта метавонад. воқеъ ба ҳама роҳи сафеду бехатар ва ҳаёти тинҷу осоиштаро таманно дорем. бинобар маълумоти агенти оба ҳавасанчӣ пагосани 30 апрел дар шаҳри Хуҷанд ҳавои офтобӣ пешгӯӣ карда мешавад. ҳарорати ҳаво рӯзона аз 30 то 33 дараҷа ва шабона аз 22 то 26 дараҷа гарм мешавад. шӯъраи атмосферӣ 715 мм сунчи сейсмобиро ташкил дода намноки ҳаво то ба 19% меравад. шамол бошад аз самти шимолу шарқ 4 метр дар ҳар сония мебозад. бинандагони гиромӣ мана шаҳри хабаргузоришҳое ки давоми рӯз ба вақт пайвастанд ва кормандони шӯъбаи иттилоотӣ омода ва манзури шумо намуданд. то барномаи навбатӣ танҳисиҳат ва хонобод бошед.